салом духтаро, имрӯз мо котлет ба киевск мепазем. ба мо лозим мешавад 900 грамм филе, яъне синаи мурғ ва як дона пиёзи калон. пиёзи калон барои чӣ? Барое ки филе худаш ки сухое, ман пиёз истифода мебарам. пиёз барои сочни шуданаш. ҳар душа якҷоя ё ай блендеру ё мясорубка мегзаронем. баъд намак, мурч, зира, переправа андохта якҷоя мекунем. якҷоя ки кардем, ба мо бошад 3 дона тухм, намак, мурч лозим аст. якҷоя ки кардем, котлетомона гирифта дар дарунаш ман сир, маслаи он андохтам. шумо чизе хоҳен ҳамон масларо андохтан мегирен. Нахоҳен сир намеандозен, маслаи холӣ меандозен. ва ба ҳамин шакл духтаро котлетомона форма метиҳем, дар ор тар мекунем, ним соат дар морозилник мемонем. ним соат барои чӣ духтаро дар холодильник мемонем? Барое ки формаш безеб нашавад. баъд аз ним соат гирифта аввал дар тухм тар мекунем, баъд аз тухм дар сухарӣ майда карда шуда. ҳамин хел 2 маротиба такрор мекунем. боз дар тухм меандозем, боз дар сухарӣ майда карда шуда. духтаро ба ҳамин хел формаша нигоҳ кунед, чӣ хел хушрӯ шуд. вақте ки ях будак ай морозилник гирифтем, баъд дар рӯғани тасбон 3-4 дақиқа мепазем. баъд аз рӯған гирифта духтаро ҳамин хел сирхак мешавад. дар духовка дар 180-170 градус ним соат мепазем. баъд аз духовка гирифтанаш духтаро маззаша напурсем. пиёз барои чӣ буд? Барои сочни омаданаш. нигоҳ кунед, овуша нигоҳ кунем, беҳад агар чанд рӯзерам беста и сухой намешава, қоқ намеша. лайк, комментария, подписаться, поделиться фаромӯш накунед духтаро. раҳмати калон.